бархе аз сокинони тоҷикистон нигаронанд ки бо шурӯи мавсими сафари муҳоҷирон ба Русия билети ҳавопаймо ба маротиб гаронтар шудааст. یک سال پیش چند گرفته بودن 2800 بود 2900 بودم خیر. قریب 4000 قریب 4000 با خاکو با اوضاع کدیسن که با بعد از همون نهمی ماه با 5000 میشد 6000 میشد هم خیلی گفتن نمیدونم اکو خدا شکر. дар билетфурӯшиҳои назди бозори собиқи Шоҳмансури Душанбе шумораи афроде ки чипта мехаранд чандон зиёд нестанд. аммо фурӯшандагон мегӯянд бо вуҷуди талаботи кам нархи билет ба шаҳрҳои Русия боло рафтааст. нархи билетҳо аз класс вобаста мешавад. масалан шумо 2 ҳафта пеш агар билета харид кунед билет арзонтар вай мекунед мегиред. агар ҳавай рӯзо наздик омадан гирад билетҳо естественно қиматтар мешавад. ҳар як классба 20 ҷой ҷудо карда мешавад например. барои ҳамин баъд вай одамо харидан мегирад нархҳо баъд оста қимат шуда мегирад. аз ҳамин вобаста ҳозир например ҳозир мо ба баҳорба аз Душанбе рафтан аз ҳамин Тоҷикистон ба самти Россия рафтан нархҳо действительно қимат мешавад. баъд рӯзои кай арзон мешавад вақте ки например каникул сар мешавад ку каникул мо ба сар мешавад и омадан аз Россия ба самти Тоҷикистон нархҳо баъд оста қимат шуда рафтан мегирад. ҳамин тобистон нарх қимат мешавад. якуми май ба ҳозираш ба агар самти Жуковский ё ин ки Домодедово аэропорташ харид кунед Жуковский 3660 сомон а Домодедово 3780. вобаста ба аэропорт ҳам ҳаст на? да Домодедово этот бисёртар Жуковский мегиранд аз сабаби ки тафтишаш камтар. муҳоҷирони тоҷик дар фасли баҳор ба Русия мераванд ва дар охири тирамоҳ ва аввали зимистон ба ватан бармегарданд. хатсайри Москав Душанбе яке аз роҳҳои асосии сафари муҳоҷирони тоҷик аст. шабонарӯз дар ин масир то 7 парвоз иҷро мешавад. аз Душанбе ба ягон шаҳри дигар ин қадар парвоз анҷом намешавад. гаронии билети ҳавопаймо баъзи муҳоҷиронро маҷбур кардааст ки аз роҳҳои заминӣ аз ҷумла бо автобус ба Русия сафар кунанд. сафар ба нақлиёти заминӣ то 3-4 рӯз тӯл мекашад ва муҳоҷирон мегӯянд дар роҳҳо бахусус дар биёбонҳои Қазоқистон азоб мекашанд. ин ҳам дар ҳолест ки Русия на ба ҳамаи онҳо иҷозаи вуруд медиҳад.